вобаста ба шароит ва имконоте ки имрӯз ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар соҳаи варзиш фароҳам овардааст, масъулини варзиши шаҳру ноҳияҳо барои рушди соҳа чораҳои муассир меандешанд. толору майдон ва маҷмаъу майдончаҳои варзишие ки замони соҳиби истиқлолӣ дар мамлакат бунёд ёфтаанд, ҷалби насли наврасро ба варзиш зиёд намудааст ва наврасон дар ҳама риштаҳои варзиш талоши муваффақ шуданро доранд. мо низ ба хотири пайдо кардани қаҳрамони барнома тасмим гирифтем ки ба вилояти суғд шаҳри Истаравшан сафар намоем ва аз фаъолияти варзишии наврасони ин диёр бохабар гардем. дар ин ҷо варзишро мардум хело дӯст медоранд ва кӯдакону наврасон бо шавқи зиёд дар риштаҳои гуногуни варзиш пайи тамрин ҳастанд. аз рӯи гуфтаҳои масъулин дар шаҳри Истаравшан, футбол, куштини юнону румӣ ва бокс бисёр рушд ёфтааст ва шавқи мардум ҳам ба ин риштаҳои варзиш хело зиёд аст. қаҳрамони имрӯзаи барнома муҳаммад Калонов мебошад, ки ӯ дастпарвари мактаби варзишии рақами 2 шаҳри Истаравшан аст ва орзуи муваффақ шудан дар ин пайроҳаро дорад. муҳаммад Калонов яке варзишгарони беҳтарини мактаб ҳисобида мешавад. баксиёр ва мураббии ӯ Умарҷон Ҳамдамфай дастовардошам бисёр вилоят чемпиони вилоятам шудагия бекард. бисёре хел бачаҳо ҳаст бокс ба хеле ки шумо гуфтед 8 намуд дорем мо мактаба. футбол дорем, волейбол дорем, куштини юнони румӣ дорем ва бокс дорем, теквондо, ВТФ дорем, кикбоксинг ҳам дорем. куштини камарбандӣ ҳам дорем. накам 1500 шогирд дорем аз ҳамаш. таги 24-25 мураббӣ дорем. ҳамин 8 намуд ба. ман аз хурдсолиам мехостам бисёр ба бокс равам ва падарам маро ба бокс бурда дар зали бокс монд ва ман дар бокс хеле мехостам дар бозиҳои шаҳрӣ, вилоятӣ, байналмилалӣ, ҷумҳуриявӣ иштирок карда ҷойҳои намоёнро гирам ва дар охир ҷойҳои якумро дар шаҳрҳои Тошканд, Қазоқистон, O'zbekiston ҷойҳои намоёнро гирифтам. муҳаммад аз хурдсолиаш ба ин риштаи варзиш майлу рағбати зиёд дошт. аз ин рӯ падараш талошҳои ӯро ба инобат гирифта, муҳаммадро барои тамрин кардан ба толори бокс бурд. ӯ давоми 2 сол мешавад ки дар ин риштаи варзиш тамрин мекунад ва бо шавқи зиёд пайи машқ кардан аст. ҳадафи асосияш ин аст ки дар оянда иштирокчии бозиҳои олимпӣ шаваду Тоҷикистонро дар арсаи байналмилалӣ муаррифгар бошад. мақсад аз гузоштани муҳаммад ба риштаи муштзанӣ яъне ки бокс ҳамин буд ки вақте ки мо медидем бисёр рағбату муҳаббати зиёд дошт нисбати бокс. барои ҳамин вақте ки лаёқате ки ӯ дошт мо дидем, баъди он ба ҳамун толори варзишии шаҳрамон ки дар маркази шаҳр вуҷуд дорад дар ҳамон ҷо гузоштем, то ин ки ҳамин намуди варзиш ба ӯ яке аз варзишгарони беҳтарини шаҳр, яке аз варзишгарони маҳбуби шаҳрамон шавад. барои ҳамин мо ҳамонҷо гузоштем. ман Муҳаммад Алиро бисёр боксҳояшро аз телевизион тамошо мекунам ва ӯро ман мехоҳам мисли ӯ ба
байналмилалӣ мусобиқаҳои дар дигар давлатҳо иштирок карда ҷойҳои намоёнро гирам ва мехоҳам рақиби худамро мушкилӣ биёрам ва идеали ман Муҳаммадалӣ мебошад. тамринҳои бокс дар толори ин риштаи варзиш, ки дар дохили мактаби варзишӣ рақами 2 шаҳри Сарафшан ҷойгир аст, сурат мегирад. муҳаммад низ давоми ҳафта 3 рӯз ба ин ҷо барои тамрин мераваду дар баробари дигар ҳамсолонаш заҳмат мекашад. рафти тамринҳои онҳо аз гарм кардани бадан оғоз меёбад ва ҳама талош мекунанд, ки аз якдигар беҳтару хубтар худро нишон диҳанд. дар толораи варзишии мо имсол хушбахтона толораи варзишии мо нав бунёд гардид аз тарафи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлати шаҳри Сарафшан. толораи варзишии нав бунёд гардид, ки дар он ҷо варзишгарон машқу тамрин карда истоданд. назар дар пештара вақтҳо ҳоло дар риштаи бокс шавқмандон, ҳавасмандон, шуғл варзидагон бисёр гарда истоданд. нақшаҳои дар пеш истода ҳамин ҳаракат дар он аст, ки аввало барои шогирдонро машқ тамрин кунем, барои омода гирифтан дар мусобиқаҳои марҳилавӣ омодагӣ бинанд ва аъзои дастаи якачин шаванд ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ рафта иштирок карда парчами давлатамонро боло бардоранд. ҳамаи наврасон бо умеди варзишгари касбӣ шудан аз ҳоло талош карда истоданд. мураббӣ ҳам дар навбати худ пайваста кӯшиш мекунад, ки он ҳама нозукиҳо ва чӣ гуна ҳаракат карданро ҳангоми ҳунарнамоӣ ба шогирдонаш омӯзонад. миёни ин наврасон маҳорати доштаи қаҳрамони мо ба куллӣ фарқ мекунад ва аз рафти тамринҳояш маълум аст, ки барои фатҳи қуллаҳои баланд дар варзиш мубориза мебарад. дар толи 2 сол мешавад, ки дар ин толори варзишӣ машқ мекунем. мо бо ҳамроҳи мо як Муҳаммадҷон машқу тамрин мекунад. ман ба мусобиқаҳои берун аз шаҳрӣ баромада ҷойҳои намунавӣ сазовор шудаам. Муҳаммадҷон берун аз Тоҷикистон, берун аз давлати мо баромада ҷойҳои якум ва ҷойҳои намунавиро гирифтааст. мо мехоҳем, ки ранги аз берун аз давлати Тоҷикистон ҷойҳои намунавӣ сазовор шавем. мо ифтихор мекунем, ки Муҳаммадҷон бо ҳамроҳи мо дар ин толори варзишӣ машқу тамрин менамояд. давоми 2 соли ба тамрин машғул будан, муҳаммад дар ҳама мусобиқаҳои иштирок кардааш дар сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ ва ҳатто мусобиқаҳои байналмилалӣ шикастнопазир буда, ҳамеша болои минбари фахрӣ бо медали тило қадрдонӣ мешавад. албатта, ки барои сазовор шудани чунин дастовардҳо меҳнату талоши пурсамар лозим аст. тӯли 2 сол шуд дар бокс машқ мекунам.
ман зиёда аз 20 мусобиқаҳо иштирок карда ҷойҳои намоёнро сазовор шудам. бисёртар мехоҳам ки дар бозиҳои олимпӣ ва дигар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карда ҷойҳои намоёнро сазовор шавам. ман падарам, тренерам, муаллимам ва дигар аҳли оилаам мехоҳанд ки ба бозиҳои олимпӣ иштирок карда ҷойҳои намоёнро сазовор шавам. аз он рӯ ман кӯшиш мекунам, меҳнат мекунам ки ҷойҳои сазоворро гирам ва дар бозиҳои олимпӣ иштирок кунам. рости гап ман баъзан вақт дар ҳайрат мешавам, яъне ки боварӣ надоштам ки дар ин қадр муддат, яъне ки дар давоми 2 сол ба ҳамин гӯем муваффақиятҳо ноил шавад муҳаммад. валекин баъди он ки баъди 1-2 мусобиқае ки дар шаҳри худамон миқёси шаҳр гузашт, аллакай ман ҳис кардам ки муҳаммад чӣ бисёр як рағбат ва кӯшишу ғайрат ва муҳаббати зиёд дорад нисбати бокс. ва вақте ки ман дидам 1-2 наворе ки дар мусобиқа иштирок карда буд, дидам ки бисёр моҳирона дар ҳамин бокс рақобат нишон дод, фаҳмидам ки дар ҳамин чӣ риштаи бокс, яъне ки мушзанӣ бисёр рағбат ва лаёқати калон дорад. баъд ин ман ҳаракат кардам ки нисбати муҳаммад кӯшиш кунам, ғайрат кунам ки бисёр як шароитҳоро муҳайё кунем ки то ин ки фарзанди ман, яъне ки муҳаммад ба дараҷаҳои баланд ноил шавад. дар муддати кӯтоҳе ки машқу тамрин мекунад нигоҳ накарда ба натиҷаи баланди варзишӣ ноил гардид. соли 2024 муҳаммадҷон калонов хеле соли пурбарор буд, ҳам гӯем хато намекунам. дар мусобиқҳое ки берун аз кишвар шуд, дар ҷумҳурии Ӯзбекистон 2 маротиба сафар кардем. соли 24 2 маротиба хушбахтона сазовори ҷои аввал гашт. ва инчунин дар давлати Қазоқистон низ сафар кардем. аз ҷумҳурии Тоҷикистон мо 17 нафар будем. яке аз мушзанҳои беҳтарин дар мусобиқа муҳаммадҷон калонов гардид ки дар он ҷо 3 ҳарифи худро мағлуб кард ва ғолиб дар вазни худ гардид. инчунин парчами давлатамонро дар ҳамсояи кишвар боло бардошт. албатта варзишгаре ки ояндаи дурахшон дорад, аз қадамҳои аввал худро маълум мекунад. агар ба натиҷаҳои ин варзишгари серталош таваҷҷӯҳ кунем, дар чунин синну сол воқеан умедворкунанда аст. ҳамакнун дар соли 2024 мусобиқаҳои сатҳи дохилу хориҷ ба анҷом расида истодаанд ва муҳаммад калонов бо тамоми азму талошаш барои сабқатҳои соли 2025 худро омода месозад, то ба хазинаи дастовардҳояш нишону ҷоизаҳои бештар биёрад. دل 4 سال میشود که در این حوزه ورزشی بوکس مشق تمرین میکنم. همراه ما کلانف محمدجان مشق تمرین میکند. او ورزشکاری خیلی لیاقتمند و جسور چالاک میباشد. من همراه او در یک چند مسابقه بیرون از کشورمان اشتراک کردم. روزهای نزدیک ما همراه محمدجان در مسابقه بین‌المللی در قزاقستان اشتراک کردیم. محمدجان در وزن 35 کیلو 3 حریف خود را از قزاقستان، قرقیزستان و ازبکستان مغلوب کرده سزاوار جای اول گردید. ما امید داریم که در آینده محمدجان در مسابقه‌های بین‌المللی و المپیاد اشتراک کرده سزاوار جای نمایان گشته پرچم تاجیکستان را بالا می‌بردارد. ҳамчун волидайн мо бисёр ҳаракат дорем ва ҳадафҳое гузоштаем ки то ин ки муҳаммад ба қуллаҳои баланд ба арсаи байналмилалӣ ба арсаи ҷаҳонӣ
бозиҳои осиёӣ ва аз он ҷумла бозиҳои олимпӣ дастовард шавад, яъне ки дар ҳамон ҷо иштирок кунад. мо ҳадафҳо гузоштем бо мураббии Муҳаммад Ҳамдамов Умар, бисёр муносибатҳо, бисёр алоқаҳое мекунем ки то ин ки Муҳаммад чӣ ба ҳамин ҳадафҳое ки он ниятҳои орзуҳое ки мо дар пеш гузоштем ба ҳамин ҳадафҳо назаррас шавад, яъне ки соҳиб шавад. То ин ки мо бисёр бо ниятҳо дорем, боз кӯшиш дорем ки дар дигар тамринҳо, масалан берун аз шаҳр дар вилоят ё ин ки дар ҷумҳурӣ ё ин ки дар дигар толори варзишиҳое ки дар он ҷо варзишгарони машҳур тамрин мекунанд, назди ҳамонҳо ҳаракат кунем ки назди ҳамонҳо тамрин кунад ва аз онҳо он нозикуҳо ва он техникое ки дар бокс ҳаст, аз онҳо ёд гирад ва соҳиби дастовардҳои баланд гардад. ин қадар талош ва ҳаракатҳои пайвастаи Муҳаммадро додараш Умарҷон менигараду ӯ низ шавқи ба варзиш пайвастанро дорад ва мехоҳад мисли бародараш варзишгар шавад. ман машқҳои акамро дида шавқом баланд мешавад. дар мусобиқаҳо мехоҳам иштирок карда ҷои аввалинро гирам. ғайр аз 3 рӯзе ки Муҳаммад дар мактаби варзишии рақами 2 шаҳри Истаравшан ба тамрин машғул аст, дар рӯзҳои холигӣ ҳамроҳи мураббиаш ва дигар мураббиён машқ мекунад. бо ин қадар азму ирода ва талошҳои доштааш ҳатто варзишгарони касбӣ дар оянда аз ин варзишгари наврас дастовардҳои баланди варзиширо интизоранд. ман вақти худро беҳуда сарф намекунам. дар толори мактаби варзиш рафта машқу тамрин мекунам ва ба ғайр аз он падарам барои ман як зали дигар ҳаст ки омода кардааст ки ман бо мураббиам дар вақти холигиам рафта дар он ҷо машқу тамрин мекунам ва машқу тамрин мекунам, дар мусобиқаҳо иштирок кунам, меҳнат мекунам ва мехоҳам ки дар дигар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ, вилоятӣ, ҷумҳуриявӣ, байналмилалӣ ва бозиҳои олимпӣ ҷойҳои намоёнро сазовор шавам. Муҳаммад Калонов хеле гӯем додари мо аст. Хеле вай чӣ гӯем бисёр талант гӯем, таланти бисёр хуб дорад. хайп оянда ами хеле машқ кунад, ҳай кунад, чемпион мешавад. нисбат ба ҳамсолонаш чӣ бартариятҳои Муҳаммадро шумо эҳсос мекунед афзол? нисбат ба ҳамсолонаш чӣ гӯям бисёртар меҳнат мекунад, машқ мекунад ва результатро мегирад. аз дигар ҳисоби шогирдо бисёртар машқ мекунад. дар оянда мехоҳем хайп ба Муҳаммадҷон пулбориҳоро мехоҳем, мисли мо аз мо ҳам мисол баландтар ҷоизадорро гирад, чемпион Осиё, чемпион мир, чемпион олимпиада гардад. дар бораи Муҳаммадҷон бисёр ҷавони боғайрат ба ин ҷо бо устозаш Ҳамдамов Умарҷон омада тамрин мекунанд. шавқаш бисёр зиёд, ҳаракаташ бисёр зиёд. мо ҳамагон хурсанд шудем ки дар мусобиқаҳо ҷойҳои аввалро ба даст овард. ҳангоми ташрифаш ба ин толор мо асосан ба тамринҳои гӯем қувватиш барои қувваташро зиёд кардан
ва ин ҷо якҷоя бо Умарҷон мо тамрин медоронем. На фақат Муҳаммадҷон, балки аз зали мо Шабозҷон Ҳаитов дар риштаи бокс, Акмалҷон Қодиров дар риштаи дастхобонӣ баромад карда дар арсаи байналмилалӣ якчанд маротиба парчами ҷумҳуриро боло бардоштанд. дар баробари машқҳо ҳафтае як маротиба муҳаммад ҳамроҳи мураббиаш Умар Ҳамдамов ба ин макони дилфиреб, ҷое ки ба варзишгар рӯҳияи болида мебахшад, барои тамрин меоянд. خیلی که میبینید در اینجا باد و هوای نهایت باد و هوای فوران، باد و هوای تازه دارد که در ورزشکار این خیلی هوای تازه خیلی فایده کلان دارد. از جمله همه ورزشکاران شهر ما در اینجا مشق و تمرین میکنند. اینجا یک زینه‌پایه دارد که تقریبا خطا نکنم 400 زینه میبرد. برای همین برای مستحکم کردن پایه‌های خودی ورزشکار و اینچنین قوه جسمانی خود را زیاد کردن. در اینجا ما عمده مشق و تمرین ها رو در هفته یک مرتبه ما دستجمعانه همه ورزشکاران رو همراهی کرده اینجا عمده مشق و تمرین میکنیم. барои расидан ба дастовардҳои бузург бояд қадами устувор гузошт. қаҳрамони барномаи мо низ ба наврасии худ нигоҳ накарда дар роҳи пеша кардааш пайи музаффарият кӯшиш дорад. ҳеҷ заҳмату талош бенатиҷа намемонад. аз ин рӯ мо умед бар он мебандем ки муҳаммад метавонад ҳадафҳои дар пеш гузоштаашро амалӣ созад. дар ин роҳ ба ӯ танҳо ва танҳо муваффақият мехоҳем. خب من اولا تمنیت دارم تمام ورزشکاران جمهوریمون خصوصا جوانایی که اون نورسایی که نو تمرین خود را سر کردن تمنیات‌های بسیار بی‌نظیر دارم. تمنا دارم که هر یکی همونو خیلی که کوشش و غیرت مشکلی میبینن مشقت میکشن بگذار جاهای اول جاهای نمایان رو اشغال کنن در کاریری ورزشی خود شکست رو نبینن و از اون جمله به فرزندم محمد تمنا دارم که در آینده یک ورزشکاری خوب، ورزشکاری به ننگ و ناموس، ورزشکاری نمایانی جمهوری شود. албатта умед аст ки чунин кӯдакону наврасон дар пешрафту ободии ватани хеш саҳме гузошта метавонанд, чун ҳар касе ки аз бачагӣ ба варзиш машғул мешаваду ба хондан таваҷҷӯҳ мекунад ояндаи хуберо соҳиб хоҳад шуд. бовар дорем ки кӯшишу талош ва масъулияту ҳамдигарфаҳмӣ дар ҷомеа ба насли ояндаи миллат хушбахтӣ меорад ва тоҷикистони азизи мо бо дурахши ин ниҳолакони хушқомат ояндаи пурифтихореро соҳиб мешавад.